ассалому алайкум дӯстон ва мухлисони канали мо. имрӯз барои шумоён 15 сар барраҳои лития барои шумо пешниҳод мекунем. Яктаги лайкҳои зер кунтон, видеоролика то охираш тамошо кунтон. Агар барраҳо маъқул бошад, агар наздик рафта дида баъдан харидор намоитон или через WhatsApp харидорӣ кунтон мешавад. дӯстон азиз, дар поёни экран номери соҳибаш ҳаст. ҳамин номеранда ҳам WhatsApp дорад или прямой занг занидон мешавад. дӯстон азиз, имрӯзанги наворанда дӯстон азиз 15 сар барраи фурӯшӣ, 5 таш хушхор барра, 10 та дигара солуқ барра. ҳамаша хурду хӯрок саломатиш зур. Барраҳо айни хол ягон хел камбудӣ надорад. дӯстон азиз, мани пешошон дидостон ки як қатор истода ҳамаш беде задост. дӯстон азиз, ҳамаша хурду хӯрокаш ба гап нест. хулас кало ба нияти мол кардани боштагар бо нархи дастрас фурӯхта мешавад. дӯстон азиз, аксия гӯяма мешавад, чунки ин хел нарх на дар бозор на дар YouTube нест. дӯстон азиз, ягон та одаме ки набаровардаст ҳамин хел нарх бод. дӯстон азиз, ҳамин ютубанда дидаги боштон агар 1,500 сомон кам барра нест. дӯстон азиз, ин хел нарху наво нест. мо 1300, 1400, 2000, 3000 нарх намемонем. мо ҳама вақт чизи арзон мемонем. штобе ки гифтаги одам арзон харидам гуд. дӯстон азиз, қимат харидам нагуд. ман ин нархош бениҳоят арзон ай. дӯстон азиз, барои шумоён ҳамаш ин лайкҳои 3000, 4000 лайк кунтон агар айнам арзон карда мепартоем. лайкотон бениҳоят кам последнее время 10 та 20 та ҳамин хел лайк мемонтон. лайка зиёдтар кунтон мо нарху навоша бо арзон мекунем, айнам арзон мекунем дарко бошад. дӯстон азиз, ана акнун мегзорем масъалаи нарху навош ба. дӯстон азиз, нархаш аксия ки фурӯхта мешавад 1180 сомонӣ боз камуту муомила дорад. дӯстон азиз, 5 та хушхор барра, 10 та дигара солуқ барра. дӯстон азиз, успед кунтон, харидор кунтон. ин хел нарх бо мешад или намешад намедонам, неки амирӯзаш ба аксия мондем барои подписчикои худамон харидорӣ намоитон. дӯстон азиз.